кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати тоҷикистон мегӯяд қазияи нашрияи эсеро барои нақзи қонун дар бораи забони давлатӣ ба додситонии кул ироа кардааст. гавҳар шарофзода раиси кумитаи забон ва истилоҳот бо эълони ин хабар гуфт қаблан кумитаи забон масъулони нашрияи эсеро аз тариқи нома огаҳ карда буданд ки дар матлабҳои рӯзномаашон талаботи қонун дар бораи забони давлатӣ риоят намешавад. ССР ки зери назорати ҷиддии кумита қарор дорад ва ҳангоми суҳбат бо мутахассисон мо гуфтем ҳарчанд ки онҳо гуфтанд сабаб дар чи аст ва сабаби бо ин забон нашр шудани рӯзнома дар чи аст, ин баҳонаҳо назди қонунгузорӣ ва назди татбиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ягон асос шуда наметавонанд. мутахассисони кумитаи забон ва истилоҳот мегӯянд қабл аз санҷиши нашрияи ССР 41 шумораи ин рӯзномаро таҳлил ва омӯзиш карданд. масъулини кумита иддао доранд ки ба идораи рӯзномаи ССР дар мавриди нақзи қонун дар бораи забони давлатӣ бо мисолҳои мушаххас мактуби расмӣ ироа карданд, аммо масъулони рӯзнома ба он посух надоданд. ба дунбол нашрияи ССР-ро мавриди санҷиш қарор доданд, аммо бо иллати идомаи нақзи қонуни забон дар ин нашрия қазияро ба додситонии кул ироа карданд. мебахшед, вале ҳар як истилоҳи байналмилалӣ вақте ки дар забони мо ворид мешавад, хонахо он муродифи тоҷикии худро дорад. масъулони нашрияи ССР ворид шудани номаи расмӣ ба идораи рӯзномаро таъид мекунанд, аммо мегӯянд ин нома бештар хусусияти тавсиявӣ дорад. сайёфи мизроб сардабини нашрияи ССР гуфт дар ин нома ба онҳо ҳатто огаҳӣ надоданд ки дар сурати иҷро нашудани талаботи пешниҳодшуда дар баробари ин рӯзнома парванда боз мешавад ва ё ҷарима мешаванд. ҳам кумита ҳам экспертиза ҳам дар ин ҷо омадааст почтаи электронӣ. пас аввал кумита худаш ислоҳ кунад экспертизаро, кумитаро, почтаи электрониро. ба қавли ӯ оё кормандони кумитаи забон ва истилоҳот намедонанд дар забони тоҷикӣ гурӯҳи калимаҳое ҳаст бо номи архаистӣ ки истифодаи он ҷиноят нест. ин қадар забонро сахт гирифтан чӣ лозим аст? бубинед ба мо чӣ эрод мегиранд. масалан мегӯянд ки шумо калимаҳои зима ба зима гирифтан, ахирӣ, аҳодис, қуръонӣ, одат, аҳдофро инҳо тоҷикӣ ҳисоб намекунанд. дар навбати худ реаниматсия, чиновник, парадокс ва ҳатто аббревиатураи смарт ва дигару дигарро ҳам инҳо тоҷикӣ ҳисоб намекунанд. сайёфи мизроб чунин иддаоҳои кумитаи забон ва истилоҳоти тоҷикистонро ғайривоқеӣ дониста афзуд, агар хонум Шарофзода чунин мутахассиси хуби забон бошад, омода ҳастам ҳамарӯза қабл аз оғози кор 45 дақиқа дарси забони давлатӣ аз сӯи раҳбари кумитаро бишнавам.